соли хонишии нави 2022-2023 оғоз мешавад. таъмири мактабҳо ба анҷом расида, муаллимон барои қабули хонандагон омодагӣ мебинанд. ба иттилои агентияи меҳнат ва шуғли аҳолии вилояти Суғд, дар соли хонишии 2022-2023 128 нафар омӯзгорон бо кори доимӣ таъмин шуданд. ба 327 нафар шаҳрвандон рохат ба ҷои кори дода шуд. аз он 228 нафараш ба соҳаи маориф мебошад, ки дар натиҷа 128 нафар бо ҷои кори, яъне дар соҳаи маориф бо ҷои кори таъмин шуданд. ҳамасола барои кам кардани сафи бекорон ва бо ҷои кор таъмин намудани онҳо ярмаркаи ҷойҳои холии корӣ баргузор мешавад. соли ҷорӣ тариқи чунин ярмарка ноҳияи ҷабборасулов 33 нафар, Ашт 21 нафар, Исфара 20 нафар, Масчоҳ 20 нафар, Риваштич 18 нафар, Шаҳристон 15 нафар ва Бӯстон 1 нафар омӯзгорони фанҳои гуногунро бо кори доимӣ таъмин карданд. сани 19 августи соли 2022 бо соҳаи маориф ярмаркаи ҷойи кори холиро баргузор намудем. инчунин дар ин давра аз ҷониби мақомотҳои шуғли аҳолӣ дар шаҳр нояҳо 198 маротиба ярмаркаҳои ҷойи кори холӣ гузаронда шуд. айни ҳол дар қайди мақомоти шуғли аҳолӣ ҳамчун корҷӯ 8997 нафар қарор доранд, ки аз онҳо 5984 нафарашонро занон ва 4579 нафарро ҷавонон ташкил медиҳанд. сафи бекорон бошад дар вилояти Суғд 7551 нафар мебошад, ки аз ин шумора қисми зиёдашон ҷавононанд. ба мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд 28708 нафар шаҳрвандон муроҷиат намуданд, ки аз он 19785 нафари онҳоро ҳамчун корҷой ба қайд гирифта шудааст. инчунин дар ин давра бо мусоидати мақомоти шуғл зиёда аз 13908 нафар шаҳрвандон бо ҷойи корӣ таъмин шуданд. ба ҷавонону шахсони бекор хизматрасониҳо ба намудиби касбомӯзӣ аз ҷониби агентияи меҳнат ва шуғли аҳолӣ пешниҳод мегардад, аз ҷумла дӯзандагӣ, бофандагӣ, сабадбофӣ ва ғайраҳо. гузориши Меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.